хонандагон дар бораи гулдӯзӣ ва бахиядӯзӣ маълумоти муфассал дода тарзи дӯхтани онро низ амалан нишон дод. хонандагон дар ин чорабинӣ ба дастаҳо тақсимбандӣ шуда корҳои дастии худро ба маъризӣ нишон гузоштанд. ба омӯзгор Дилафрӯз Додобоиё барои корбарии эҷодкориаш ва дарси кушод баҳои баланд гузошта шуд. бояд қайд намуд, ки Дилафрӯз Додобоиё дар маҳфили чеҳраҳои ҳунар нозикҳои гулдӯзиро ба аъзоёни маҳфил омӯзонида, ба ин васила онҳоро соҳибҳунар мегардонад. ҳунарманд ҳар ҷо равад қадр бинад ва дар садр нишинад, гуфтааст муаллими ахлоқ Саъдӣ Шерозӣ. оре таърихи миллати тоҷик худгувоҳи он аст, ки ин сарзамини биштосои мо марзи ҳунару ҳунармандист. ман ҳамчун омӯзгор бо таъкидҳои пайвастаи пешвои муаззами миллат дар хусуси арҷ гузоштан ба ҳунарҳои мардумӣ пайваста талош варзида, шогирдонамро дар рӯҳи зебопарастӣ, меҳнатдӯстӣ, худшиносии миллӣ тарбия менамоям. дар маҳфил хонандагон ҳамзамон нозикиҳои ҳунарӣ, дӯзандагӣ, бофандагӣ, гулдӯзӣ, қуроқдӯзӣ ва пухтани ҳар гуна хӯрокҳои миллиро ба монанди бурдани угро, нонҳои пиёзу кулчаҳо ва ороиши дастархонро меомӯзонад. Дилафрӯз Додобоиё яке аз омӯзгорони ҷавони гимназияи рақами 24 шаҳри Хуҷанд буда, дар баробари омӯзгори навовар, эҷодкор будан ҳамзамон иштирокчии фаъоли озмуну чорабиниҳои шаҳрию вилоятӣ мебошад. мавсуф чанде қабл дар машварати вилоятӣ дар мавзӯи ҷалб намудани хонандагон ба ҳунарҳои миллӣ бахшида ба эълон гардидани солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ баромад карда ҳунарҳои дастсозии худро муаррифӣ намуда, сазовори ҷойи аввал гардида буд. ҳамчунин дар моҳонаи фанни технология дар ҷамъомадҳои пагоҳирӯзӣ намоиши ҳунарҳои миллӣ ва дарсҳои кушоди намунавӣ дар сатҳи баланд гузаронида шуд. ҷоиз ба зикр аст, ки дастовардҳои назаррас, малакавӣ маҳорат ва кордонии Дилафрӯз Додобоиёро роҳбарияти шӯъбаи маорифи шаҳри Хуҷанд эътироф намуда, ҳамчун таҷрибаи пешқадам дар дигар муассисаҳои таълимии шаҳр панд намуда истодааст.